Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми сарбаланди тоҷик, ҳама каса созен хубен шербачо. Имрӯз 3 декабри соли 2024 аст. 1000 рубли русӣ баробар ба 111 сомонӣ мебошад. Дӯстони азиз, дар 2025 чӣ орзу авазе дошта бошед, худованд ба орзуотон бирасонад. дӯстон, яъне ки дар навори имрӯза фақат мошинҳои болкаш навор кардагӣ мехоҳем барашон пешкаш кунем. Касоне ки ягон чи барои реклама кардан дошта бошед, дӯстон, мошин, хона, замин, ягон техника, трактор, аппарат, хулоса дӯстон чизе ки доред, дар ватсайт мо 911 32 43 44 ходи роҳӣ кунем дар реклама карда, яъне ки дар навор оянда техникаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Шербачо, аз ҳаматон хоҳиш мекунем ҳатман дар канал подписатсия кунед. Ба ҳаматон дӯстони азиз тамошои бо фаровонро хоҳон ҳастем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. Дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин як ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аст. Саломат бошед. Рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адреси метро Катени, номери WhatsApp акамон мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Дӯстони азиз, ба касоне ки билети донишҷӯӣ дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо бародарамона тавсия медиҳем, яъне ки одами боварда мебошад, як то сурати худатонро аз миён боло гирифта равон кунед ва документиро дар WhatsApp-ашон равон кунед. Дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад ва ба почта қади равонтон мекунад. Дӯстони азиз, ва шумо метавонед ба ин ҳуҷҷатҳо 1 сол дар Росия бемалол фаъолият кунед. Марҳамат дӯстон, дар WhatsApp-ашон нависед, аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Камази фурӯши ҳастаи соли баромадаш 1988 солае. Камаз дӯстон дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Балонош гуфтагие ки 80% ва қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки ба кор тайёрай. Нархи камаз бошад дӯстон 85000 сомониш мега, боз муомила дорад. иваз карда мешавад дӯстони азиз ба ягон мошини майда қатӣ. Марҳамат, рақамҳои WhatsApp-и соҳиби камази дӯстон 918 40 60 60 қади ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълоли имрӯза. Газели фурӯшӣ аст, яъне ки грузовой газел 3302 соли баромадаш 2008, мотораш 4216 сотка, яъне ки инжектор мебошад. Сӯзишворияш танҳо бензин, пробегаш 241000 километр гаштагиай. Балонош састеянш дӯстони азиз 80% мебошад. Суроғат дар тарафҳои помирда қарор дорад. Нархаш бошад 48000 сомонӣ, камтараки дигар боз савдо дорад. Рақамҳо барои тамос дар экранҳои шумо дӯстон. Марҳамат, дар тамос шавед ва маълумот аниқашон аз кондитсияҳояшон пурсон шавед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем ҳатман дар канал подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Касоне ки мошини хона замин доштагӣ бошед, дар WhatsApp мо 911 32 43 44 ходи роҳӣ кунед, реклама карда техникаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Самосвол Шагман аст бардор, соли баромадаш 2024 солае. Адрес қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, яъне ки дар Ҷайҳун. Нархаш бошад бардор 300,000 сомонияй. дӯстони азиз, гуфтагие ки самосвол Шагман нав ба Тоҷикистон даромадагӣ растмош кардагӣ аст, ягон қа истифода бурдагӣ нестай. Нархаш бошад 300,000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби мошин 938 45 21 11. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp-ашон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон яъне ки бортовой Kia Bongo мебошад. соли баромадаш 2005, коробкааш бошад механикаи, сӯзишворияш танҳо дизел,
документҳои солонааш бучидагианд ва қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки пешина Калохозобод. Нархаш бошад бародаро 57 000 сомонӣ. аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед дӯстон. Иншоалло ки боз муомилаи хуб ҳам дорад. рақамо барои тамос 904 99 69 66. бародаро ватсап дорад. марҳамат тариқи ватсап муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо гурӯзавои Фороланд мебошад. соли баромадаш 2012 солай. сӯзишворияш дизелай, коробкаш бошад механикай. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархаш бародаро 40 000 сомонеш мега. марҳамат номерои соҳиби мошин 262 22 25. дӯстони азиз, ватсапам дорад, яъне ки видео кадаги рӯй кадаги бомора ба касоне ки гурӯзавои Фороланд гуфтагӣ буда дар комментария бо нархи 40 000 сомон. иншоалло ки боз камтар савдо мешавад. марҳамат дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, гурӯзавои Танге мебошад. соли баромадаш 2006 солай. дар ҳолати хуби техникаи дӯстон ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи гурӯзавои Танге мебошад 13 000 сомонӣ. балонош гуфтагиаш состоянияш 80%, яъне ки ба кор тайёрай. нархаш 13 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби Танген 935 66 79 80. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, самосвол Донгфин мебошад. соли баромадаш 2024 сола. истеҳсоли Хитой бародаро, яъне ки аз заказ аз Хитой дар давоми 25 рӯзгадӣ ба Тоҷикистон мерасад гуфтагиай. грузоподъёмникаш бародаро 18 тоннага мебошад. нархаш бошад 300 000 сомонӣ. ина дӯстони азиз, нави пачка аз Хитой дар давоми 25 рӯз ба Тоҷикистон мерасад. агар шумо шербачо заказ карда мехоҳед, рақамо барои тамос 37 12 96 66. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълон ба хурду калон ба ҳама ёру дӯстон, кадоме ки мошин, хона, замин ягон техника дошта бошед барои реклама кардан, марҳамат кунед дар ватсаби мо 911 32 42 44 сурат гирифта маълумот пурра шавӣ кунед. дар навори оянда реклама карда техникаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, самосвол камази фурӯшӣ ҳастай 2006 солай. соли баромадаш 2006. состоянияи балонош бениҳоят хубанд ва қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. марҳамат бародаро, касоне ки камази, яъне ки камазхар бошед дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, нархаш бошад 169 000 сомонӣ. 10 балони пачкамонагӣ, ягон камудӣ ва расход надорад. ба кор тайёр. рақамҳои соҳиби камаз 918 19 90 02. марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, боз як тӯи дигар ҳастай самосвол камази фурӯшӣ. соли баромадаш 1990 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникаӣ ва қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. нархаш бошад 79 000 сомонӣ. гуфтагиай бародаро ки 2 балони пешаш пачка ҳастай. 4 балонаш аз Россия омадагиай, 4 балонияш аз Хитой заказ кардагӣ омадагиай гуфтагиай. рақамош барои тамос 930 10 17 17. марҳамат муроҷиат кунед.
шерои нар ва подписчикони муҳтарам, аз ҳаматон хоҳиш мекунем дар канал подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. ана 10 июли дӯстони азиз, зил ва 12 соли баромадаш 1986 қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва гуфтагие ки бочкаш 6 тонага мебошад. Системаи балонашам 70% ҳастанд. ба кор тайёрай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад дӯстони азиз 35 000 сомонӣ, камтарак дигар боз савдо мешавад. Савдо дар назди техника. рақамҳо барои тамос 940 55 00. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 11-мин техникаи фурӯшиамон бортовои Форланд мебошад. Бардор соли баромадаш 2011 солай. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Эстараошан. нархи Форланд бошад дӯстон 50 000 сомонӣ. гуфтагие ки савдо дар назди мошин, яъне ки дарси маълумоташ, ки агар бихоҳед маълумоти бештар, рақамҳо барои тамос 927 91 34 56 бародаро. ба ҳамин рақамҳо занг мезанед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, бортовои Фотон мебошад. дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. соли баромадаш 2007 солай. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пешина Кӯйбеш. нархаш бардори 115 000 сомонӣ мегӯяд. ба кор тайёрай, салоншам тоза, ягон рӯз пусидагӣ надорад. системаи балонашам бениҳоят хуб. нархи Фотон бошад дӯстон 115 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш 937 00 87 70. ба ҳамин рақамҳо дӯстони азиз занг мезанед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба 13-мин техникаи фурӯшиамон дар навори имрӯза, яъне ки бортовои Мерседес Атего мебошад. соли баромадаш 1999 солай. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. бардор ина марҳамат ҳолати салонша бинед. қарор дорад дар шаҳри Эстараошан. нархаш дӯстон, яъне ки 90 000 сомонӣ. нархи охирашро гуфтагия дигар савдо намешавад. рақамҳои соҳиби мошин 119 99 26 00. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, срошна бортовои Портер ҳастем бо нархи арзон. срошна фурӯшия. соли баромадаш 2002. гуфтагия бардор ки аз банк қарзи дорам, дастсрошна мефурӯшам, яъне ки нархи охириша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ. ягон камбудӣ ва расход надорад, яъне ки ба кор тайёрай. рақамҳои соҳибаш 970 80 99 80. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланд хона обод бошед. лайкҳоро бозем дар канал подписат кунед. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр, то видеои оянда.